Апа хӯрон азиз бисёратон кондитсионер мепурсидин. То сот имина то сот барои ман мепурсидин. Навор кунед хоҳиш мекунем мегуфтен ина духтарои мувофиқи талаби шумоай. Нархи ҳамин кондитсионер сар мешавад то доставка установка именно ҳаминош 3950 сомон то доставка установкаш мешавад. Хулоса чанд кубик кивен то кубик калонша доранд духтаро ба ҷеда кондитсионери калони калон ба ҳастай. ҳар хеле хулоса деҷа нархошон ҳар хеле духтарко деҷа бо палитсос ҳастай. Палитсосишон сар меша нарх навошон ай 850 сомон то 2000 сомона палитсос доранд фирма LG Samsung. Хулоса ҷеда фирмошон беҳад бисёрай накаси дар кораи марҳамат доставка низ хоҳем доранд духтаро. Баъд корти салонкатиам кредит дода метавонанд. Хай бо даҷа телевизоро ҳастай духтаро. Холодильнико ҳастай духтарако. нархи навора маълумоти бештар ай савдогар мегирем. Стрельни автомат духтарако. Стрельни автомати фирма LG. Як дарунша нишон тем духтаро. Биёд ман хоҳи стрельни ра бигем мада. И чанд сомон? 4500 бо арзон меша. Иҷа чанд сомон то чанд сомон? 6 кило чи? 6,5 кило. 4200 сомон 6,5 кило духтаро. LG ки оригиналай мақсад ки чанд сол истифода мебарам. духтарако инаи газ плита духовка ҳастанд тоза Туркия духтаро. нархошон ай 4300 сомон сар меша то чанд ҳазоре? 4300 беко 4500 4500 сомон беко ай духтаро. фирма беко беҳад качествои бошон хушрӯай диго кен даже кушодан пӯшиданшон хушрӯай худш маълум ай. инош чи 4300 ино. Баъд духтарако иҷада ини шкафи мешади барочка духтарако нигоҳ кунем. Плиташ сенсор нея газ надора фақат плитай. Плита газ духовка нигоҳ кунем. ё чанде? 4,600 комплект 7500 мешавад. инаш чанде? 10200 сомон зи ич хелиро ҳисоб мекунем. и тоқа худашан шкафчикая духтаро нигоҳ кунем. плитози корои осон шуда уже ҷамъ кардан хонаи хона нахели вай мегирем. шкафи бигем да тоҷики қатӣ тоҷики хидмон қатӣ. ҳар ҷеда нарх наво ҳар хеле фирмошон че? хоб маълумоти бештара духтаро чуноне ки гуфтам ай ватсапи савдогар мегирем. миксерои кор осон даст қатӣ намехапем косачай мемонем задан мегиранд оригинал 1600 сомон ини ду намудаш бо неёш ҳастай 1500 сомон духтаро. Туркия на? Дутаи аввал духтаро Туркия 1600 сомон. Биёед подарҷа. Нархора гап занем. Миксер? Ай 600 сомон? 650 сомон сар мешавад духтаро.